Hey, sus. Assalamualaikum. Datang ke. Sus. Selamat siapa? Selamat siang. Beratan bizi sudah. Bizi sudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Beratan ke. Sus. Selamat siapa? Assalamualaikum. Тоже готов? Хорошо. Ой, ты же черный. Черный, все черный. ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. духтаро чӣ хеле ки мебинен дар инҷа ман ош тайёр кардистам. Чӣ хеле ки диден додараку меҳмонӣ омадагиай. аллакай гӯшта андохтам, 1 пиёла равған андохтам. Ман оши кам равғана дӯст медорам. 1 пиёла равған андохтам. гӯшти мурға андохта аллакай намихе сирх карда мегирем. баъд пиёза ҳамроҳ мекунем. агар гӯшти гов боша ман намегирем духтаро. пиёза ки ҳамроҳ ки кардам, сабзиро ҳамроҳ мекунам. камтар тафт метиҳам, сирх мекунам, намакша соз мекунам. баъди вай обша меандозем духтаро. чӣ хеле ки мебинен обша андохтам, гӯштшам якҷоя кардам, намакша соз мекунем. пас такак мемонам, қариб ним саата ҷӯшидан мегирад. иҷа боша духтаро ман анами хеле биринҷ истифода мебарам. биринҷи на он қадар калонай, барои ошай намихе калонию майдакиш намехелай духтаро. баъд 1 қошуқ намак ҳамроҳ мекунам. оби ҷӯшомадагӣ мерезамаш. оби ҷӯшомадагӣ мерезам духтаро. мемонам ки ним саати дигар дам бигирад, то ин ки камтар мулоим шавад. баъд биринҷошам дам мекунам дар оби ҷӯшомадагӣ. инамихе духтаро мековамша. як тараф мемонам то дам гирифтан шавад. духтаро агар овози ман пешқафо боша аҳамият натиҳем, чунки программа беҳад программаи қинай, барои ҳамо хушрӯ овозам монда намешавад. иҷа аллакай духтаро намихе оби оши ман ҷӯшид. аллакай намакшам соз кардам. ба 1 та чеснока намихе андохтам. барои маззаш дига мешавад, бо бамаззатар мешавад. иҷа боша духтаро баъди ош ман яъни ман кардан, ошам аллакай ҷӯшида истаи майда карда. як намуд пиро гуфтам тайёр кунам. пиро ки бениҳоят осонай. чанд бор тайёрам кардагим духтаро. 3 дона тухм, 1 стакан шакар андохтам. разлихли тели ман духтаро бояд ира 10 грамм разлихли тел боша. ман разлихли тел надоштам, содарам надоштам. камтарак бигем май 10 грамм камтар 1 қошуқчарам набуд. андохтамша чизе буд ҳамуро андохтам. равған ҳамроҳ кардам, шир ҳамроҳ кардам. тухм чӣ хеле ки гуфтам 3 дона, орд ҳамроҳ кардам духтаро. ба ҳамаша якҷоя кардем. баъд дар қолаб рехтамаш. дар қолаби пирокунӣ, торткунӣ рехтамаш. дар тафдон мондамша дар ҳарорати 180 дараҷа гармӣ 25-30 минута пирок тайёр шид. иҷа духтаро боша анамихе биринҷа шута андохтам. ҷӯшидан мегирад то обуш қоқшидана. духтаро ман биринҷа қати сабзи якҷоя намекунам. ман оша намековам. чӣ хеле ки ҳастай 2 бор 3 бор чапа роста мекунам. ҳамихе қати дам мепартом. тамом духтаро. дам ки партом ним саат месад дам мехӯрад. иҷа пироки ман тайёр шид. шоколад доштам болои пирока. чӣ хеле ки диден духтаро пироки ман на он қадар баланд омад, чунки содаву разрихли тел бигем ки надошт. болоша шоколад доштам. ба шоколад намихе оро додам духтаро. не ки маззаш бениҳоят ба маззаи хуш шурӯъ меояд. намихе духтаро чӣ хеле ки гуфтам программа нисби овози мара запис мекунад, нисби овози ман запис намекунад. духтаро аҳамият натиҳен. беҳад бигем ки программаи қин. духтаро ҳатман нависен ки ба кадом программа осонтара монтаж кардан дар комментария.
иҷа духтаро чӣ хеле ки диден ошима анамихе дам партофта будам беҳад дона донаи хушрӯ омадагиай тамоман мулоим шидагӣ нестай чӣ хеле ки мебинин биринҷи хубай биринҷи нағзай Bro. Bro. Jest to tamte. Вот там он был. Ну. Ее дар намиёван. Ага, не сахта. Сохти? Моя пластилин Наджиба сохта. Ке Наджиб? Наджиб это вообще Наджиб, который... Тавош? О, Тавош. Кучи хеле сохти? Тавоша сохтай. На умад як минута гириф сохт кроссовкиша бибо. Бо кроссовки сохтиша молодец. Наканухе? Да, конечно, правильно. Сурка де? Бо чӣ хеле кади? Бо кирташка дая. Кроссовкиша бинед чӣ хеле сохтай. Кроссовкиша бинед чӣ хеле сохтай. дӯстони азиз дугонаҳои меҳрубон чӣ хеле ки диден аҳмадҷони май пластилин сурати тағоша кашидай сохтай беҳад дӯст медорад ҳар як одамча сохтан ҳар як намуд робертову мотоциклу чизе ки боша аҳмадҷони ма худо умракша дароз кана чизе ки боша месозад беҳад бачаи ма ҳайрон мешавам як дар иҷа боша духтаро дӯстони азиз оши ма аллакай тайёр шид бинен ки чӣ оши бениҳоят хушрӯ омадагиай оши беҳад резонак омад иҷа куда ма без сабзӣ кашидам камтар салат тайёр кардам бигем дастархона дар анамихе дастархони оддӣ соз кардам духтаро шиштем бо ҳамроҳи додаракам бо ҳамроҳи бачаҷоно ош хӯрдем бо ҳамроҳи додаракам хела шиштем гап задем кӯдакорам хурсанд шуданд ки тағом омада гуфта чӣ хеле ки диден духтаро ҳар боре ки тағош меояд беҳад қати тағош шапошап ҳучкуну бузан тағоша як чӣ мезананд тағош мегӯяд мерам биём гуфта бо тағоша занг мезананд ки тағоҷон биё дигар намекунем больше не будем гуфта бо меоянд ҳамихе бо
Бечора додар ма я чиз задане. ما رفتم رفت بمام я пойду я домой пойду почему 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 ну потому что почему давай я пойду давай я пойду я пойду домой завтра приду сегодня приду сегодня приду тогда завтра давай пойдем да Хош бурмода тағошани гудуранай телевизор. Меброян мебинана, тағута мебинен. Вот камера не кто. Мегай камера не гушкнем. Бурмоданша. Тағута гам додина? Да. Да? Да. Почему? А я нет, мама хочу когда. А я игра. Ты играл? За день шаку? Ну, ванна гадам, мы просто поиграли. Ой, ну, Ан тағош бурмат. вот только забыла так где на камеру. Берана би борон бурдистай. Вот что на камерах на камеру? Айдуш бурмат мумкин. Хорошо, а мы брана. Хайч намикна. А брана занята ничего?